рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ яке аз самтҳои муҳими пешрафти илму маориф ба шумор меравад. Бо ин мақсад дар кишвар тадбирҳои мушаххас амалӣ гардида барои ҷалби бештари ҷавонон ба омӯзиши илмҳои дақиқ заминаҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. Масъалаҳои вобаста ба рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар ҳамоиши илмӣ дар шаҳри Душанбе аз ҷониби олимону донишмандони соҳа баррасӣ шуданд, ки фишурдаи он дар гузориши навбатист. 12 июн дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мизи мудаввар таҳти унвони нақши фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар рушди нерӯи зеҳнӣ дар ҳушияи эълон гардидани солҳои 2020-2040 ҳамчун 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бахшида шуда буд баргузор гардид. Дар чорабинии олимон, омӯзгорон, муҳаққиқон ва намояндагони муассисаҳои илмӣ ва таълимӣ иштирок намуда доир ба роҳҳои рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ, истифодаи технологияҳои муосир дар раванди таълим ва омода намудани кадрҳои баландихтисос мубодилаи афкор карданд. Ҳадаф аз баргузории мизи мудаввар ва аҳамияти он барои рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзиро яке аз иштирокчиёни ҳамоиш чунин шарҳ дод. ҳадаф аз баргузории чорабинии имрӯза дар он мебошад, ки мо бояд мушкилоте ки монеаи рушди соҳаҳои анамин марбутае ки ҳозир мо зикр кардем мушкилот ёфта роҳҳои ҳалли онро таҳлил карда самаранок ташкил кардани анамин раванди татбиқи барномаро мо бояд таъмин карда тавонем. таъкид гардид, ки ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати эълон намудани 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ барои пешрафти илму маориф, рушди нерӯи зеҳнӣ ва баланд бардоштани рақобатпазирии кишвар аҳамияти муҳим дорад. Дар ҳамоиш ҳамчунин доир ба нақш ва ҷойгоҳи илмҳои дақиқ дар рушди моликияти зеҳнӣ, истифодаи технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ дар раванди таълим ва дигар масъалаҳои мубрами соҳа маърузаҳо пешниҳод гардиданд. Ба гуфтаи иштирокчиён, дар солҳои охир барои рушди фанҳои дақиқ дар кишвар заминаҳои мусоид фароҳам гардида, таваҷҷӯҳи ҷавонон ба омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ ва риёзӣ бештар шудааст. натиҷаи ин ана ҳамун номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварии илм фуруғи маърифат аст, ки аллакай миқдор аллакай шумораи ихтироъкорони ҷавон махсусан барномасозон дар соҳаи зеҳни сунъӣ дар соҳаи инноватсия аллакай хеле зиёд. яъне ки пас аз ин маълум мешавад, ки анамин таъкид, анамин дастур, анамин супориши ҷаноби олӣ аллакай кор дода истодааст. аллакай нав 2-3 сол мешавад, ки ба ҳамин ҷиддӣ рафтор кардан, лекин хеле ва хеле яъне ба бор овард, яъне хеле ва хеле самти баъзан самти ҳам истеҳсоли мол, ҳам дар саноат ва дар ҳатто дар самти иҷтимоӣ ва дар самти барномасозӣ, ҳатто дар самти зеҳни сунъӣ, ки айни замон яке аз сиёсатҳои пешгирифтаи ҷаноби олӣ ва пешрафтаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст дар байни ҷавонон, хеле ва хеле пешрафта аст. иштирокдорон инчунин таъкид карданд, ки рушди фанҳои дақиқ барои пешрафти иқтисод, технологияҳои муосир ва рақамикунонии соҳаҳои гуногун нақши муҳим дорад. Ба андешаи коршиносон барои омода намудани мутахассисони рақобатпазир зарур аст, ки сифати таълим беҳтар гардида, имкониятҳои омӯзиши амалии илмҳои дақиқ ва истифодаи технологияҳои навин боз ҳам васеъ карда шавад. вақте ки илм саноат тараққӣ кард дар ҳамаи ҷанбаҳо, дар ҳамаи соҳаҳо, албатта хоҳед нахоҳед маҳсулоти истеҳсолкардаи шумо ба рақобат дучор мешавад. яъне агар рақобатро ба ду ҷудо кунем, ҳам рақобати солим ва ҳам рақобати носолим, бештар ман барои пешравии ҳамаи кишварҳо кӯшиш мекунам, ки тарафи рақобати солимро гиранд. яъне чӣ? рақобати солим ин оне ки шумо вақте ки маҳсулот истеҳсол мекунед, маҳсулотатон бояд арзон бошад, ба сифат бошад ва бозоргир бошад. ана он вақт шумо метавонед дар мисоли дар дигар рақобатҳое ки аз дигар кишварҳо, ман дар назар дорам вориди мол ва истеҳсоли мол ва истеъмоли мол, шумо ба ҳар гуна рақобати носолим дучор намешавед ва фикр мекунам он маҳсулоте ки истеҳсол мешавад, албатта харидораш зиёд пайдо мешавад. ташаккули тафаккури илмӣ ва омода намудани мутахассисони рақобатпазир бе рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ имконнопазир аст. роҳҳои ташаккули ин фанҳо дар мизи мудавваре, ки дар китобхонаи миллии Тоҷикистон доир гардид, мавриди баррасӣ қарор гирифт. Дилнозаи Абдумалик барои барномаи ҳафтаи илм аз шаҳри Душанбе.